چیزی صلاحیت کمیته мақомоти кумитаи давлатии идораи замин ва геодезӣ мегӯянд тоҷикистон бо қирғизистон дар самти муайян кардани хати сарҳад ба пешравиҳое даст ёфтаанд. тоҷикистон ҳоло асосан бо қирғизистон ва афғонистон барои муайян кардани хати сарҳад гуфтугӯ дорад. дар 6 моҳ вохӯро доир гардидан дар сатҳи гурӯҳи корӣ рафта истодан доир гардид пешравӣ ҳаст албатта пешравӣ ҳаст. ин дар ҳолест ки аз 987,5 километр марзи муштараки тоҷикистон бо қирғизистон танҳо 519,9 километр миёни комиссиони байниҳукуматии тоҷикистон ва қирғизистон оид ба делимитатсия ва демаркатсия мувофиқа шудааст. масъалаи хати боқии марз байни ин ду кишвар ҳанӯз дар сатҳи гуфтугӯҳо қарор дорад. ин минтақаи марз барои ҳар ду кишвар мунтазам дардисар эҷод мекунад ва ҳатто боиси задухурди сокинон ва кушта шудани афроде аз ду ҷониб мешавад. қисмати дигари марз ки мунтазам ба тоҷикистон дардисар эҷод мекунад марзи муштарак бо афғонистон аст. ҳозир ҷонибо комиссияи байнидавлатӣ байни ҳукуматӣ оид ба гузарондани редемаркатсияи сарҳади давлатӣ таъсис дода ки он кори он давом дорад. тоҷикистон бо афғонистон тӯлонитарин ва ноамнтарин марзро дорад ки 1374,5 километр тӯл мекашад. марзи тоҷикистон бо афғонистон пас аз соли 1946 ду дафъа солҳои 1978 ва солҳои 1989 редемаркатсия шудааст. фақат як мушкил ҳаст ки баъзан маҷрои дарёи панҷ маҷроашро дигар мекунад дарёи панҷ ва қисматҳои заминҳое мемонанд ки баъд мавриди баҳс қарор медиҳанд, вале як тибқи конвенсияҳои байналмилалӣ баъд аз ҳар як 20 сол кишварҳо метавонанд ва бояд ки дар бораи муайян кардани ин хати сарҳад бо назардошти дигаршавии маҷрои об ёки дарё инҳо бояд баррасӣ кунанд. кумитаи заминсозӣ ва геодезӣ мегӯяд тоҷикистон мушкили мушаххас кардани марзҳояш бо узбекистон ва чинро тақрибан пурра ҳал кардааст. марзи муштарак бо узбекистон 1326 километр ва бо чин 494,4 километр тӯл дорад. дар гузашта ба ихтиёри чин гузоштани як қисмати замин дар марз боиси сарусадоҳои зиёде дар ҷомеаи тоҷикистон шуда буд.